ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали РАХШ ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та мошин омода кардагем пешкаш шумо мекунем. мошинҳои боркаш ҳам ҳастанд, майда, маладёжни ҳархела. дӯстони азиз, дар видеонавори мо дӯстон лайк гузорем ва дар комментария нависем ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор дӯстон. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурушӣ ёки хона ёки замин ёки ягон чизи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар WhatsApp ва дар имои мо роя кунем, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза дӯстон 1000 рубли баробар аст ба 151 сомонӣ. навори моро падилиса кунед дӯстон, мо бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшӣ Mazda 6 дӯстони азиз, соли барояш 2010 сӯзишвориш бензини холияй, объем мотораш 2 литра, коробка передач автоматай. состояние мошин беҳтарина дӯстони азиз, мошин умуман тахсис задагӣ нестай. мошин фақат семейни гаштагиат дӯстони азиз, клин контролни дора, абагрев сидена дата пешаш мултиролай. мошин 100% дӯстон ягон компютер. мошин қарор дар Москва, дар Россия дӯстон. нархаш 83000 сомона бо курси имза гирем 550000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини дар тоҷикистон буда ёки дар Россия буда ёки ба замине ки дар тоҷикистон, дар Россия ёки хона чӣ хел вариант дорен пешниҳод кунед. акара рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстон. WhatsApp имон дора. марҳамат, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем, бо арзон мекунанд. марҳамат. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia дӯстони азиз, южни корейский, соли барояш 1994 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 инжектора, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина дӯстони азиз, мошин ягон камбуд дорад. мошина ҳуҷҷатош буд шидагай, мошин ай учёт баровардагай, тайёрай барои оформи дӯстон. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 16000 сомона бо курси имза гирем 105000 рубл мешавад. мошин арзон карда мешавад. кадоми мошинхари аниқай гуфтагай бо арзон мекунем, 1000 2000 дига бо арзон мекунем. срочно гуфтагай ба заминам алиш мешавад дӯстон. агар шумо Opel Caravan ёки Vectra ёки Sedan дорем дӯстон, даш алиш мекунанд. ба синни соли ҳами ёки ба мувофиқи ҳам бошад, марҳамат, алиш мекунанд. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Hyundai Porter дӯстони азиз, соли барояш 2000 коробка передачаш механикай. ҳолати Porter беҳтарина дӯстони азиз, дар ҳолати хубай дӯстон. мошин нав мотор кардагия дӯстон, коробка, генератор ҳамаш нав кардагия, ҳуҷҷатош 8 моҳи дига кардагӣ тайёрай. балонаш почти навай дӯстони азиз, 90%, кондитсионер дорад, кор мекунад. мошин кагнада бе камбуди дӯстон. нархи мошин 55000 сомона дӯстон, бо курси имза гирем 364000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷергатор дӯстон. кадоме мошинхаре метавонед рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо. сабаби мошина фурӯхтанаш мошини калон мегирем гуфтагай, марҳамат, бо арзон мекунам. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ Mitsubishi Pajero дӯстони азиз, ҳамин хели ном, соли барояш 1997 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 3 литра, коробка передачаш автоматай. состояние мошин дӯстон беҳтарина мошин находай, 5 та балои нав дорад. мошин як даст гаштагай, айвагони омадаги як даст гаштагай. мошин краскаи раднои хучай дӯстон, коробкаш автоматай. мошин яксола ҳуҷҷат кардаги тайёрай. мошин ягон камбуди надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 45000 сомона бо курси имза гирем 298000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад дӯстони азиз. ба Opel Zafira алиш мешавад. кадоми тармахи вариант дорем. марҳамат. мошин барои сайру гашт беҳтарина дӯстони азиз, наи болошта барои болкаша гар нахоҳем, гирифта мепартоем. марҳамат, метавонед дигар маълумоти худтон гирем. бо мегзарем ба панҷум эълони навбатӣ притсепи фурӯшӣ дӯстони азиз, айзилай фурӯхта мешавад. ҳолаташ содай, барои кор кардан мешавад, барои ягон каса дар кор бошад. ҳамин притсеп қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дӯстони азиз. состоянияш нормалай, 10000 сомонаш мега, бо арзон мекунанд дӯстони азиз, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бардоро. кадоме тон агар намхоҳед притсеп айзил дар кор бошад, марҳамат, метавонед дигар маълумотша гирен. номерои ака 24 соат кор мекунад. марҳамат, занг занед. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дӯстони азиз, Caravan, соли барояш 1997 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литра, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтарина дӯстони азиз,
мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра, аккумулятори нав дорад, бензин газаш кор мекунад гуфтага. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 28000 сомона ба курси имза гирем 185000 рубл мешавад. мошин бо арзон кардан мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. варианти алиши ҳам дорад. ягон варианти алиши дошта бошад, марҳамат номерои ака дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо мошини фурӯшӣ ки хона, замин чизи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар имо ва дар ватсап мо рӯя кунем, пешкаши харидорон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли бароиш 1998 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литра, коробка передач механикай, ҳолати мошин беҳтарин, на ходу. мошина барои худам тайёр кардагӣ гуфтага, сум дар кошда мефурӯшум. кадоми харидори аниқай гуфтага занг зана. мошин дар шаҳри бохтар дӯстони азиз, дар Қурғонтепай, нархаш 14000 сомона ба курси имза гирем 90000 рубл мешавад. мошини срочно фурӯхта мешавад, бо арзон мекунем гуфтага. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша хитон гирем дӯстон. мо наворимона давом медиҳем. дар канали мо обуна шавем дӯстони азиз ва якта лайк гузорем. мо ҳар рӯз якта мошин ва хона мепартоем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. дайво тико дӯстони азиз, соли бароиш 1996 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем моторош 1 литра, коробка передачаш автоматай. состояние мошин беҳтарин дӯстони азиз, балнош навай, аккумулятори нав задагай, мошин 100% гуфтагай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 13000 сомона ба курси имза гирем 86000 рубл мешавад. мошин бо варианти алиши ҳам дорад дӯстон, бо арзон ҳам мекунем гуфтагай. агар кадомтон агар тикохар бошед дар шаҳри Хуҷанд дӯстон, марҳамат метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бо мегзарем дӯстон ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2110 дӯстони азиз, соли бароиш 2001 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем моторош 1.6 литра, коробка передач механикай. состояние мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин 100%. мошина ҳуҷҷатош буд гуфтага, мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин кам гаштага гуфтага, мошин фақат барои кор рафтан омадан ами хел истода бурдагем гуфтааст соҳиби мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар левакан, ноҳияи сарбанд дӯстон, нархаш 10000 сомона ба курси имза гирем 66000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад. кадоми мошинхари аниқая гуфтага занг зана, дигар маълумотша бо гап мезанам дӯстон. марҳамат, рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. мо наворимона давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra дӯстони азиз, соли бароиш 1999 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад. объем моторош 1.16 клапана дӯстони азиз, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра дӯстон. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. 4 ойнаш электропакет дорад, кор мекунад дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар, нархаш 34000 сомона ба курси имза гирем 225000 рубл мешавад. мошин бо савдо дорад, бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. агар кадомтон ҳамин хел мошин харидани бошад, рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, ки маълумотша гирен. мегзарем ба 11ум мошини фурӯшӣ. ваз 2109 дӯстони азиз, соли бароиш 2004 сӯзишвориш бензини холия, объем моторош 1.5 литра, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтарин, мошин ҳамачи кардагай бек камбудиай. мошин яксола тонировка дорад дӯстони азиз, яксола ҳуҷҷат кардагӣ, центра замокай. мошин ҳамаҷош как нада, ягон камбудӣ нада. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 23000 сомона ба курси имза гирем 152000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон мекардагӣ дӯстон, дигар маълумот хитон бо занг занен гирем. мо наворимона давом медиҳем. мегзарем ба 12ум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, ҳамин хел мошинаи советский бисёр муфтисиян подписчико. соли бароиш 2010 сӯзишвориш газ бензина, объем моторош 1.6 литра, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтарин дӯстон. моторош инжектора, 4 та баллони нав дорад, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстон. мошин ягон камбудӣ надорад дӯстони азиз, қарор дорад шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомона ба курси имза гирем 79000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад бардорон.
агар шумо хали мошин агар дар кор боша рақамҳои яка дар рӯи экрани шумоа метавонед занг занед. фақат мошин хароб гуфтага беҳуда занг назанед гуфтага хоҳиш кардага марҳамат метавонед занг занед дигар маълумотша гирем бо. мегзарем аз 13 мошини фурӯшӣ. Opel Zafira дӯстони азиз, соли барояш 2003 судишуриш газ бензина, газ евро 4 дорад. Объем мотори 1.8 литр, коробка передач механика. ҳолати мошин беҳтара, мошин садагӣ пушидагӣ надорад, мотор умуман овоз надорад. мошин 4 та баллони нав дорад, 4 та электропакет кондитсионер дорад, кор мекунад, хадавои 100%. мошин ҳуҷҷат дорад, ягон расход надорад. мошин қарор дорад аз шаҳри Душанбе, нархаш 47000 сомона бо курси имрӯза гирем 311000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, муомилаи хуб дорад дӯстон. кадомитор Opel Zafira харданен, марҳамат номери яка дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар маълумот пурраша гирем бардор, мо наворумо давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба 14 мошини фурӯшӣ. ваз 2107 бардорони азиз, соли барояш 2008, судишуриш бензини холия, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз, мошин нахоҳада чӣ хеле ихтор мебинен. мошина маълумотша кам рӯй кардаган дӯстон. мошин қарор дорад аз шаҳри Душанбе, нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 165000 рубл мешавад. агар кадомитон мошин маъқула ёки хариданед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша айхидаш гирем бардоро, мо наворумо давом медиҳем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D дӯстони азиз, соли барояш 1997, судишуриш газ бензинаш кор мекунад, объем моториш 2.4 литр, коробка передачаш автомата. системи мошин беҳтарин, мошин нахаду, мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра дӯстон, аккумулятори нав дорад, баллонош соза. мошин дар Душанбе қарор дорад, нархаш 24000 сомона бо курси имрӯза гирем 158000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад. кадоми Мошинхои бин мошини айпеш бинем, бо савдои хуб дорад. рақамҳои яка дар рӯи экрани шумо дӯстон метавонед дигар маълумотша гирем. ин буд 15 мошинои фурӯши мо дӯстон. агар шумо мошине ки хона дорем ба мо рӯй кунед, мо пешкаши харидорӣ мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбон шумо.